ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Меҳвар ТВ. дӯстони азиз, дар имрӯза видео 15та мошинҳо ва хонаҳои арзонро гирифтагем. Видео моро то охир тамошо кунед дӯстони азиз. Ба видео лайк гузоред ва ба комментариё нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо даркор аст ва хонаҳо даркор аст. Мо бошем дар видеоҳои оянда мемонем. Дастгирӣ кардани канали моро фаромӯш накунед. Ҳама меҳнатҳои мо барои шумо аст. бошад видеои имрӯзаро сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурӯшии мо Hyundai Accent. Дӯстони азиз, ҳамин мошин соли барош 1994 аст. сӯзиши бензин, объем мотор 1 литр, коробка передачаш механика. Мошин дар вазъи хуби техника қарор гирифтагай, ҳуҷҷатош буд шудагай, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. дӯстони азиз, нархаш 15000 сомона бо курси имрӯза гирем 102000 рубл мешавад. бо арзон ҳам мешавад, алиша ҳам мешавад гуфтагай. Занг занем бо чақчақ мекунем гуфтагай. рақамҳош барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. имом дорад дар номеро. занг зад чизе ки ба шумо фаҳмона бошад, айсоби мошин гирем бо мо бошад видеои имрӯзаро давом медиҳем дӯстони азиз. дуюм станоки фурӯшӣ. станоки фурӯшӣ дӯстони азиз, барои семент блок баровария, станоки майдай айрасия овардагай гуфтагай. бетон мешалкам ҳастай, ароба, паддон ҳамаш якҷоя дӯстони азиз. комплект мефурӯшад. аппарат қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархаш 18000 сомона бо курси имрӯза гирем 123000 рубл мешавад. бо арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи шумо дӯстони азиз. занг зада бо маълумоти бештар ои ҳамин станоку ҳамин бетонмешалкаву ароба ва ҳамин чизо маълумоти бештар ай худаш гирем дӯстони азиз. бошад видеои имрӯзаро давом медиҳем. сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз, райони Шоҳмансур, дар пеши роҳи оҳани агтага, дар пеши ЖД, дар ду сотик замин, ду дархона дӯстони азиз. об, свет ҳамаи шароитош муҳайёи. ошхона коридори дароз дорад. ҳоҷатхона, мактаб, садик дар наздикия масҷид, бозорча дар наздикии шаҳр ҳастай. алиша мешавад бо квартирае ки дар Душанбе буда. нархи ҳамин хона дӯстони азиз 255000 сомона бо курси имрӯза гирем 1746000 рубл мешавад дӯстони азиз. рақамҳо барои маълумоти бештар оиди ҳамин хона дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. маълумоти бештар оиди ҳамин хона чизе ки ба шумо фаҳмона бошад гирем. бошад видеои имрӯзаро давом медиҳем дӯстони азиз. чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дӯстони азиз. доми 13 гуфтагай, квартираи 12 дар пеши бозорчаи Перивмая гуфтагай. духонага квартира дӯстони азиз 47 квадрати метр дар 4 этаж қарор дорад. об, свет, ремонташ хуб аст гуфтагай. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. дар наздикияш донишгоҳ, мактаб, садик ҳастай. нархи ҳамин квартира дӯстони азиз 170000 сомона бо курси имрӯза гирем 1164000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо арзон ҳам мешавад гуфтагай. рақамҳо барои маълумот оиди ҳамин квартира дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин квартира маълумоти бештар аз соҳиби ҳамин хона гирем бо бошад видеоро давом медиҳем. панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback дӯстони азиз, соли барош 1997, сифуриш газ бензина, объем мотор 1.6, коробка передачи механика, 1 сола ҳуҷҷат дорад гуфтагай, 1 сола тонировка дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин ягон камбудӣ надорад гуфтагай. задагӣ пӯшидагӣ надорад. нархаш дӯстони азиз 39000 сомона бо курси имрӯза гирем 267000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо савдо мешавад гуфтагай. рақамҳо барои маълумоти бештар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. оиди ҳамин Hatchback маълумоти бештар аз соҳиби мошин гирем бо бошад видеои имрӯза давом медиҳем. лайк ва комментария кардан фаромӯш накунед. ҳама меҳнатҳои мо дӯстони азиз барои шумо ҳаст. шашум мошини фурӯшӣ. Hyundai Galloper дӯстони азиз, Galloper 2 будай. соли бароишаш 2001, дизел дӯстони азиз, объем мотор турбоай, коробка передачаш механика. мошина ҳолати хуби техника гуфтагай. 5 балони нав дорад гуфтагай. 7 ҷои нишаст дорад дӯстони азиз. нархаш 40000 сомона дӯстони азиз бо курси имрӯза гирем 273000 рубл мешавад дӯстони азиз. бо арзон ҳам мешавад, алиша ҳам мешавад гуфтагай. занг занем бо чақчақ мекардай. короче рақамҳо барои маълумоти бештар оиди ҳамин мошин дӯстони дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. маълумоти бештара бо айсоби ҳамин мошин гирем бо мо бошад видеоро давом медиҳем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дӯстони азиз. деҳаи Мавлуҷари боло гуфтагай.
дар 12 сотик замин 6 дар хона дӯстони азиз об свет ремонтш миёна гуфтага ошхона ҳаммом ҳоҷатхона ҳамаи шароитошро дорад дӯстони азиз. нархи хона 650 000 сомона бо курси имзо кардем 4 миллиону 452 000 мешад дӯстони азиз. ай хона аку масалан калон буда масалан чи буда хай камтар қимата хай бубини варианти худона рақамҳош барои маълумот дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед занг занед оидаи хона маълумоти бештара бо ҳисоби хона гирем бошад видеоро давом медиҳем дӯстони азиз. ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон дӯстони азиз дар 8 сотик замин ду дар хона дорад. ҳуҷҷатош сатипӯза гуфтага хай хона дар 360 неста қуттияи коробкаи холияи алиш ҳамеша гуфтага бо ягон астраҷи солиш 2000 ёки ягон мерс ягон сечка боша гуфтага алиш мекунем гуфтага нархи хона дӯстони азиз 34 000 сомона бо курси имзо гирем 232 000 рубл мешад дӯстони азиз бо алиш ҳамеша гуфтага арзон ҳамеша ба фикром рақамҳош барои маълумот дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед маълумоти бештар оиди ҳамин хона ҳисоби хона гирем бо бошад видеомизро давом медиҳем. наҳум мошини фурӯшӣ Opel Zafira дӯстони азиз соли бардошт 1995 сӯзишвориш газ бензин объем мотори 1.8 коробка передачаи механика мошин дар ҳолати хуби техники қадра рангаш сиёҳ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ҳамин Zafira дӯстони азиз 60 000 сомона дӯстони азиз бо курси имзо гирем 410 000 рубл бошад бо арзон меша гуфтага рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед оиди ҳамин мошин чизе ки ба шумо фаҳмо шуд занг зада айсои Zafira бигирем. даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар маҳаллаи Зарез гуфтага пеши домои текстил дар 4 сотик замин се дар хона дӯстони азиз об свет ремонти нав кардага тирезаҳош пластик халидори даро дорад веранд ҳаммом подвал аловхона ҳоҷатхона канализатсия дорад дӯстони азиз хона ҳамаи шароитоша дорад дӯстони азиз нархи ҳамин хона дӯстони азиз 340 000 сомона бо курси имзо гирем 2 миллиону 328 000 рубл бо арзон ҳамеша алиш ҳамеша гуфтага рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед оиди ҳамин хона маълумоти бештара айсои ҳамин хона гирем бо. 11 мошини фурӯшӣ баз 21090 дӯстони азиз соли бардошт 2013 сӯзишвориш бензин газ объем мотори 1.6 простояи инжектора дӯстони азиз коробка передачаи механика коробкаи мошин дуюмаш гуфтага камтарак овоз дорад гуфтага мепартояд гуфтага ду баллони нав дорад гуфтага краскашам нав дӯстони азиз хадавоиш сатипӯза ҳуҷҷатош бур шудага гуфтага ай учет бурвардага мошин дӯстони азиз ҳамин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз нарх 13 000 сомона бо курси имзо гирем 88 000 рубл мешад дӯстони азиз бо арзон меша гуфтага алишам меша гуфтага хай бо варианти худона пешниҳод кунед рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед маълумоти бештар айсоби ҳамин мошина бигирем. 12 мошини фурӯшӣ Daewoo Tico дӯстони азиз соли бардошт 1997 сӯзишвориш бензин гази объем мотори 1 литр коробка передачаи механика мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага мошинсоза қарор дорад дар шаҳри Хурсунзода дӯстони азиз нархи ҳамин Tico дӯстони азиз 16 000 сомона бо курси имзо гирем 108 000 рубл бошад бо арзон ҳамеша гуфтага рақамҳо оиди ҳамин Tico дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед маълумоти бештар айсоби ҳамин Tico бигирем. 12 мошини фурӯшӣ Тангени фурӯшӣ дӯстони азиз соли бардошт 2009 сӯзишвориш бензин гази объем мотори 1.5 простояи коробка передачаи механика мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага ҳамин Танген қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз 15 000 сомона нархш бо курси имзо гирем 110 000 рубл мешад дӯстони азиз бо арзон меша гуфтага рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед оиди ҳамин Танген маълумоти бештар айсоби ҳамин Танген гирем бо. 14 мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз соли бардошт 1998 сӯзишвориш газ бензине объем мотори 1.8 литрае коробка передачаи механика мошин дар ҳолати хуби техникае қарор дорад мошин дар шаҳри Норак дӯстони азиз нархаш 51 000 сомона бо курси имзо гирем 346 000 рубл бошад бо арзон мешад гуфтага алишам мешад гуфтага рақамҳо барои маълумот дар рӯи экрани шумо. 15 мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi дӯстони азиз соли бардошт 1996 сӯзишвориш газ бензине объем мотори 1.5 простояи дӯстони азиз коробка передачаи механика
мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад агар ҳуҷҷатош тамом шудагай қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. дӯстони азиз, нархаш 13000 сомона бо курси имзо гирем 88000 рубл мешавад. бо арзонам мешавад агай. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед занг занед. дӯстони азиз, ин буд 15 мошин ва хонаҳои фурӯшии мо. то видеои оянда, худо нигаҳбон.